ба даст овардани се ҷойи дуюм ва як ҷойи сеюм барои донишҷӯёни лаёқатманди тоҷик дар олимпиадаи сатҳи ҷаҳонӣ мояи ифтихор аст. ғолибони олимпиадаи ҷаҳониро дар фурудгоҳи байналмилалии душанбе падару модарон ва омӯзгорон бо рӯҳбаландӣ истиқбол гирифтанд. дар олимпиадаи дуюми байналмилалӣ аз фанни информатика дар шаҳри Ашхобод баргузор шуд, донишҷӯёни зиёда аз 25 давлат иштирок карданд. дар олимпиада 4 нафар донишҷӯи болаёқати тоҷик аз донишгоҳи техникии Тоҷикистон ба номи академик Муҳаммад Осимӣ иштирок карда, ҷумҳурии Тоҷикистонро муаррифӣ намуданд. натиҷаи олимпиада собит сохт, ки донишҷӯён се ҷойи дуюм ва як ҷойи сеюмро ба даст оварданд. дар ин олимпиадаи байналмилалӣ ки аз зиёда аз 70 муассисаҳои таҳсилоти касбӣ, олии касбӣ давлатҳои Русия, Федератсияи Русия, ҷумҳурии Хитой ва дигар давлатҳои Осиёи марказӣ ва давлатҳои хориҷи дур иштирок мекарданд ва миқдори иштирокчиёни ин озмун зиёда аз 350 нафарро дар бар мегирифт ва дар байни зиёда аз 350 нафар 4 нафар донишҷӯи донишгоҳи техникии Тоҷикистон ба номи академик Муҳаммад Осимӣ ба гирифтани ҷойҳои намоён ноил гаштанд. дар олимпиадаи мазкур 350 нафар иштирокчӣ аз 70 муассисаҳои таълимии кишварҳои ҷумҳурии федералии Олмон, Федератсияи Русия, ҷумҳурии Тоҷикистон, Туркманистон, Қазоқистон, ҷумҳурии мардумии Чин ва дигар давлатҳо иштирок намуданд. олимпиада тибқи талаботи баргузории он дар якчанд зина давоми 4 рӯз идома намуда, донишҷӯён миёни ҳам рақобат намуданд. омӯзгорон таъкид медоранд, ки ширкат дар олимпиадаи бонуфуз мояи ифтихор аст ва барои иштирок дар олимпиада донишҷӯён тайёрии хуб дида ба чунин музаффариятҳо ноил гардиданд. мо бо ҳамроҳии шогирдон 5 нафар дар олимпиадаи байналхалқӣ дар давлати Туркманистон иштирок кардем. аз санаҳои 15 то 20 апрел олимпиада аз фанни информатика гузаронида шуд. дар олимпиада 2 давр буд. дар он 350 донишҷӯёни 70 давлатҳои дунё, муассисаҳои давлатҳои дунё иштирок карданд. дар он донишҷӯёни мо 3 ҷойи дуюм ва як ҷойи сеюм сазовор гаштанд ва як ҷойи ифтихорӣ. ба даст овардани муваффақияти донишҷӯёни тоҷик дар арсаи байналмилалӣ аз таваҷҷӯҳи бевоситаи пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба рушди соҳаи маориф ва шароити арзандаи таҳсил дар мамлакат дарак медиҳад. ман тавсия медиҳам, ки донишҷӯён раванд ба озмун иштирок кунанд, рафта ҷойҳои намёнро гиранд. ҳамин озмунҳо барои мо пешниҳод шудааст. наметавонем мо донишҷӯё равем ба ҳамин озмунҳо иштирок кунем ва ба номи давлати худамонро баланд бардорем. ҷараёни озмун ба ман хеле писанд омад. дар он ҷо зиёда аз 25 давлати ҷаҳон иштирок карда буданд. мо дӯст ёфтем, бо онҳо дӯстӣ кардем ва бисёр хуб буд ва албатта ҳаяҷон буд, аммо чувству чулуки худро нишон дад, ҷойи намоёнро ишғол кардем мо. ба итминон гуфтан мумкин аст, ки донишҷӯёни тоҷик бо донишу маҳорат ва қобилияти худ дар баробари хонандагони дигар кишварҳо метавонад бо сарбаландӣ ҷумҳурии Тоҷикистонро муаррифӣ намояд.